салом алейкум дӯстони азиз, тоза назаин саломати хубай духтарако пеши апай Зумрад омадагием ина ҷои обтовишон донаям дорена пасоза назаин мана марҳамат духтарои хушрӯйма ва алейкум ассалом адолат хуш омаден марҳамат борои навинка ина марҳамат духтарако болопӯшои фасон киртои хушрӯ ҳамаш дар ҷои апай Зумрад бо нархи дастрас ҳози бо навор гирифта ҷудогона ҳамаша шумода нишон метем бозори корвон тарафи тилобозор байни 11 12 дарвоза сеюм қатор ҷои апай Зумрад нигоҳ кунед чӣ киртои фасон овардагиан мана марҳамат ипекои фасон киртои хушрӯ ҳамаи болопӯшако овардагим дизайнерои худам ана тайёр шидагиан глянсови ипеко дизайнерои худам омад ина марҳамат ҳамаш дизайни апай Зумрад кати духтарако биёен ҳатман омада аз наздик тамошо кунен ами модела қа моделакои фасон овардагиан ози ма ҷудогона бо навор гирифта ҳама ира шумода пешниҳод мекунам тамошо бино ҳатман пайгирӣ кунен тамошобинони азиз киртои ипек омада ипекои оригинал марҳамат киртои ипеки хушрӯ дар кортон боша дар ҷои апай Зумрад ина биёен духтаро нигоҳ кунен 16 хушрӯ нархошон чанда апа 600 ина духтарако ипекои фасон 800 сомона 600 сомон шидагиай марҳамат каседа дар корай размеро то 60 аст ина то 60 киртои фасони ипек аз ҷои апай Зумрад метавонен харидорӣ кунен аз наздик ма шумода нишон метем нигоҳ кунен кори дастӣ рафтагиай чӣ хушрӯай ипекшам оригиналай шушта мепӯшани чӣ намеша модели туйравак мековен марҳамат пеши апай Зумрад биёен бозори корвон тарафи тилобозор духтарако байни 11 дарвоза сеюм қатор ира бинен охи бора ангоша намеген остинош кати инаҳа кори дастӣ рафтагиай аз ҷои букрашания хушрӯ дорад марҳамат биёен бо аз наздик бинен духтарако апай Зумрад табинед ҳамқая дизайни хушрӯ овардай ҳамаш дизайни хитон катая нигоҳ кунед чӣ хушрӯчай марҳамат ина каседа дар корай кори дастӣ рафтагиай аз ҷои хушрӯ дигар ангош ҳам астай ипекаш глянсови ипек хулас беҳад варианти хушрӯ итальянкаи оригинал духтарако марҳамат каседа дар корай пеши апай Зумрад биёен ина модели фасони хушрӯ чанд сумай апа ино 350 будан 250 метиём размеро 48 то 60 пуша дорам духтаро ина 48 то 60 ҳастай духтаро дизайнам қа хушрӯай ки ина модели беҳтарин дар ҷои апай Зумрад 250 сомон шушта мепӯшан и ҳичи намешава то 60 размер меёбен ира бинен остинакошам ҳам хе сангчадор дизайниш дар ҳақиқат ҳам ранги намо 700-800 сомояй боварӣ дору махқултон мешава ҳамаги 250 сомон каседа дар корай пеши апай Зумрад биёен омада наметонен доставка доранд бозори корвон тарафи тилобозор байни 11-12 дарвоза сеюм қатор ҷои апай Зумрад ман рақамашо намемонам касоне ки обтови мегиранд апай Зумрад обтови ҳам доранд обтовиш бо арзонай боз ҳам духтарако нигоҳ кунен модели навинка дар ҷои апай Зумрад хушрӯгиша бинен охи чихи фасонакай то поёна сангча рафтагиай украшенидор остинакоша бинен бо чихи моделак фасонакай марҳамат дига глошам аста ина нигоҳ кунен ози тигр трендай ҳама тигр мепурса нигоҳ кунен и 16 хушрӯай навинко и 16 хушрӯай ҷои апай Зумрад биёен анамхе киртои фасони тигра чанд суми кардем 350 будан ҳози 250 скидка кардагим ина диден духтаро аксияш дагиай 250 сомон марҳамат каседа дар корай размеро ҳамаш ҳастай то 56 мешавад духтаро то 56 размер ҳаст санчор Сваровский бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза сеюм қатор ҷои апай Зумрад интихоба бинен духтарако апай Зумрад навинкои фасон бисёр овардагиай ҳатман биёен аз наздик бинен ва духтаракоира бинен чихи хушрӯаи модели апай Зумрад аҷоибот киртои фасон овардаи апай Зумрад нигоҳ кунед ҳамаи ҳамин сангои Сваровский дидена чихи хушрӯча шишагиаи сангош баъд ина киртара хича бинен чихи фасонакай чанд расветка овардагиан ин мисол туй пӯшак ягонҷо пӯшак да варианти хушрӯ нарх чанд сумай ва 200 сомон будай духтарако фасониша диден ҳамаги 200 сомон
замонаиш бо дигар моделай. 4 та модель ва моделш дигарае, материалш се 4 модел омадагай марамат. Духтарако даето наста амира ма як нима зораша шумо да нишон дода будам. Ин апай зумра дидена шумо да я 200 сомонаша овардай. Аҷои бот хушру мана марҳамат. Касе да дар кораи ҳатман биёен пеши апай зумрат. Инами модели дубайскиай танада бо ҳам фасон меиста марамат. Хоҳишмандо пеши апай зумрат биёену харидорӣ кунен. Омада наметонен. нависен шона доставкатон мекунам. Беҳад модел бисёре духтарои хушрӯма борум беҳад бисёр омадагиай. Манам ҳамаи намуди моделҳои новинкае ки тренда ҳози модада ҳастан ҳамаш ҳастад духтарои ман. ҷои апай зумрат 12 дарвоза 3 қатор биён нархҳои оптом нархҳои тараф тило бозор ҳама скид кашидаги мана духтаро аксия боз ҳам аксия 200 сомон да дидена чӣ хел моделҳои фасони дубай апай зумрат шумо да овардагиай. бовар кунен духтарако киртое ки апай зумрат овардагиай як бурак бинен ҳамаш копиалюкси дубайай ҳамашам хушрӯ меиста ки нигоҳ кунед танада аҷоиботай марамат нархошон ку беҳтарин нархай 280 будан ҳозир 200 скидка кадаги дидена духтаро 200 сомон киртара фасониша диден 200 сомон бо арзон мешава. Энаи моделшам ҳастай моделако бовар кунен иша 18 хушрӯай иша 18 хушрӯ размероту чандан 50-56 200 сомонай танада бинен чӣ хел варианти фасонакай то 56 размер ҳаст марамат паплинакои оригинал сангчои фасон украшениёи беҳадам хушрӯ мана каседа дар кор духтаро аму копиалюксои 1000-1500 сима киртоора дар паплин овардаган биёин харидорӣ кунен духтаро аз вай да хушрӯ меиста танада. бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза 3 қатор ҷои апай зумрат духтаро шумо нависен бо расмоша мепартоян ба азур тамошо карда интихоб кунен доставкатон мекунам. моделу мана модел духтарако хушруги ин модела бинен охи чӣ фасонакай марҳамат бори новинка дар ҷои апай зумрат материалш глянцеви ипекая ипеки оригинал духтаро ипеки оригинал марҳамат духтаро ҳозир 350 скидка дидена 450 сомони буда ак тарафтестай 350 сомон рангоша бо намегинам хушрувай ира бинен танадам фасон меиста размеро чӣ хелан размеро 38-44 мешавад балшимер канестай то 54 пуша мешавад то 54 пуша дуруст мегирад духтарако марамат метавонен пеши апай зумрат биёен наворда хушрӯ надида бошен нависен расмоша мепартоян тамошо карда интихоб кунен. бозори корвон тарафи тило бозор марамат 12 дарвоза мешавад 3 қатор ҷои апай зумрат ранг шадидена чӣ хел хушрӯчай хулоса доставка дорам. элон духтаракои хушрӯ аз акция қафон намонен як бурак ира бинен апай зумрат анамхе модели фасони хушрӯра медонен чанд сум кардагиай ҳамагӣ 200 сомон бовар мекунен аҷоибот модели хушрӯай пашифи тоза турецкиай дидена чӣ хел фасон ин ҳозир аз наздик ма шумо да нишон метиҳам каседа дар кораи ҳатман пеши апай зумрат биёен анамихе киртаи фасона ҳамагӣ 200 сомон да харидорӣ кунен. расветкоша диден дигар расветкоям ҳаста шумо нависен расмоша мепартоян ва ира нигоҳ кунен пуштоша мепха сангча боронай дидена сангош оригинал материалш белмандои туркии оригиналай духтарако шушта мепушан ягон ҷо рафтандам бинен чӣ варианти фасонакай хулоса дигар расветкоша нависен расмоша партоянтона доставка доран. бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза марамат 12 дарвоза 3 қатор ҷои апай зумрат аз наздик ма шумо да ёра нишон дидам ва ира бинен охи духтарако мана марҳамат вариантакои беҳтарин дар ҷои апай зумрат. духтаракои азиз сезони анамхе болопӯшои фасони сабукак омадагиай марҳамат бо дизайни апай зумрат нигоҳ кунен арганзои фасон болопӯшакои хушрӯ омадай як бор танаи хитондам нишон тиҳем иқа хушрӯва ина занакода беҳад удобни фасон мана то 60 размер ҳастай каседа дар кораи занои азиз марҳамат духтаро занои азиз аз болои паплин бисёр мехоҳанд ки амхе болопӯшак пӯшанд апай зумрат овардаитона медонен чанд сомонай
350 بودن 250 اینا دلار دیده نه 350 سومون بود 250 سومونش دیگه ارگانزای اورگینال سبک خشروی است که از بالای تمام نمودی پاپلینک میپوشه رنگ هم خیلی بویی میتوه گفتی گپو من نگاه کنین چند رنگ و چند گلش هسته هیچ سویچه می خشروی دخترو مرامت تا 60 از میر دورن بازاری کاروان طرفی تیلو بازار 12 دروازه سیم قطار جای اپای زمرد اینا بهترین مدلکو با نرخ دسترس در جای اپای زمرد 30 صفحه چند بده دیدن دخترو انتخاب زیاد شما بیاین با از نزدیک تماشا کنین دخترکو راست پراداژ بسیاری راست پراداژ را انتظار بودن در جای پای زمرد نگاه کنین هم 100 سومون هم 150 سومون کرتای فسون شدگی دوای کوی خشرو خوزی در افتی نوار یک تا با یک تا نشونتون میتون مدام بسیاری و حضور نشده است نوار گرفته مرامت نگاه کنین مدل پوشیدگی کرتا را دیدن چه خشروه 150 سومون این ایگلانسوی فسونه که هست کو قیمتی اینای هم 150 سومون مرحمت کرتا را ببینن تاخیر تماشا کنین دختر رو سطمش هم نشون میتیم اینا مرحمت انا این مدل پوشیدگی 100 سومون ای باور میکنین خشروگیش دیدین عجایب کرتای فسون همگی 100 سومون شدگی اسپت کنین تمام نشود بازاری کاروان طرفی تیلو بازار 12 دروازه سیم قطار جای پای زمرد تنای مدلم خودش 100 سومون ایا کرتاش من سبز شما سیاه شما نگاه کنین چه فسون کن همه کرتا رو باشکو 100 سومون و یوش ببینین چه فسون 100 سومون اینه کرتای گلدارکو را ببینین دخترای خشرومه یویم نوینکار همیم 100 سومونی شید مرحمت دخترو نرخ بهترین 100 سومون بازار کاروان طرف تیلو بازار 12 دروازه سیم قطار جای پای زمرد دخترو دستافکا دورن اینا کسی اومده نمیتونن نویسن دستافکاتون میکنن جون انا ای 5 6 تا بالا بگیرن اینا دیدن دخترو دستافکا اگر 30 سومونی تیان دستافکاشون میکنیم برای که یا تام بگیرن 30 برای مو دستافچیکمون 30 سومون میتیم برای همین یا تایم دستافکا دورن خلاص دخترکو دستافکاش 30 سومون میشوه مرحمت کسی در کورای اپای زمردم مراجعت کنین